салом дӯстон, ман Файзиддин. Ба дунё омадани кӯдак интизори дуру дароз ва масъулиятро талаб менамояд. Ҳамаи занҳо мехоҳанд ки модар шаванд, аммо ин ба ҳама муяссар намегардад. Айни ҳол дар бораи ҳомиладороне бароятон қисса хоҳам кард, ки онҳо ҳамаи рекордҳоро заданд. аз шумо бошад як хоҳиш, ба канал обуна шаведу зангуларо пахш намоед. рафтем. қаҳрамони ин видеои мо исбот намуд, ки агар чизеро сидқан хоҳӣ, новобаста аз мушкилиҳои ҷой дошта, он ба вуқӯъ мепайвандад. чӣ бояд кард агар гӯянд, ки шумо ҳеҷ гоҳ фарзанддор намешавед, яъне шумо безурриётед? кимро ташхиси безурриётӣ карданд, яъне бесплодия. аммо духтар роҳафтода нагардиду бо модараш суҳбат кард ва аз ӯ хоҳиш намуд, ки барои наберааш модари суррогатӣ, яъне суррогат неъмат гардад. ҳайрон нашавед, чунки вай розӣ шуд. ин хелашро ман бори аввал мефаҳмам. ҷейки доландберг, модари Ким, дар ҳамаи ҳуҷҷатҳои зарурӣ имзо намуд ва набераашро дар батнаш мепарварид. Ким боз ду фарзанди дигар дорад, ки онҳо худаш ба дунё овардааст. аммо баъди як бемории шадиде духтурон дар ӯ безурриётиро ташхис намуданд. аҷоиботаш дар он аст, ки модари Ким дар синни 56-солагӣ якгоник, дугоник нею балки сегоник таваллуд кард ва ин зан рекорди калонсолтарин зани сегоник таваллуд кардаро гузошт. ба вазни хурдакакашон нигоҳ накарда, кӯдакон ҳама солим ба дунё омаданд. айни замон ин оила 5 фарзандро ба воя мерасонад ва хело ҳам хушбахтанд. ин духтараки майдаяки нозук, Стейси Гаррелд, мегӯяд, ки агар духтар хоҳад, ки соҳиби фарзанд шавад, ҳеҷ чиз садди роҳаш шуда наметавонад. дуруст аст, зеро Стейси ба бемории остеогенез мубтало буд. аз рӯи ташхисҳои духтурон, гирифторони чунин бемории фарзанддор шуда наметавонанд. аммо қаҳрамон нишон дод, ки ирода ҳамаи бемориҳоро даво мебахшад. Стейси бо ҳамсараш 3 фарзанди солим ба дунё овард ва онҳо худоро шукр мегӯянд, ки чунин хушбахтӣ насибашон гардид. Стейси ба тавсияи духтурон нигоҳ накард, ки онҳо гуфта буданд ҳомиладорӣ ба саломатиаш хатари бузург дорад. вай дунболи орзуи фарзанддор шуданаш шуд. Стейси Гаррелд ба китоби рекорд шомил шудааст, чунки қадаш 71 сантиметр мебошад ва дар дунё аз ҳама зани қадпасттарин, ки соҳиби 3 фарзанд аст. Элизабет Крой бо бемории синдроми Ларсон мубтало аст, ки ҳатто ин беморӣ садди роҳи модар шуданаш нагардид. Элизабет аз духтурон илтиҷо мекард, ки ба ӯ иҷозаи ҳомиладор шуданро диҳанд, аммо духтурон ба ӯ тавсия надоданд, чунки бемориаш хеле нодир аст ва мушакҳояш хеле нозуканд ва боз ба ӯ гуфтанд, ки агар ҳомиладор шавад, ба кӯдаки дар батнаш буда норасогии оксиген ба вуҷуд меояд, ки кӯдак зинда нахоҳад монд. хатари калон он буд, ки агар ҳомиладор шавад, мумкин аст, ки духтар ҷонашро аз даст диҳад. хушбахтона ӯ фарзанди солим ба дунё овард, ки орзуи ягонааш буд. мо ба ин ҷуфт хушбахтӣ мехоҳем. як гурӯҳ ҳамсинфон дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико маслиҳат карданд, ки ҳама якҷоя ҳомиладор мешавем ва кӯдаконамонро ба воя мерасонем. ин ба онҳо муяссар гардид. 17 ҳамсинф як ба як ҳомиладор шудан гирифтанд. қариб ҳар рӯз ба беморхона як хонандаи мактаб меояд, ки аз ҳолати ҳомиладории худ маълумот гирифтан мехост. вақте ки духтур ба вай ҷавоб медод, ки тест нишон дод, ки ҳомиладор нестӣ, духтарҳо нороҳат мегаштанд. аммо ҳеҷ кас намедонист, ки дар ин ҷо чӣ рух дода истодааст. то ҳол ҳеҷ кас намедонад, ки барои чӣ духтарҳо ин корро карданд. аҷибаш ин аст, ки падари яке аз кӯдакҳо шахси бехона буд, яъне бомж. ин духтар як бемории шадидеро ҳангоми ҳомиладориаш гузаронид. преэклампсия яке аз бемориест, ки танҳо 5% занҳои ҳомила ба он мубтало мегарданд. гирифторони ин бемориро табларза, варами дасту пой ва ҳатто марг интизор. ба таври мӯъҷиза ин зан фарзанддор шуд ва худ зинда монд. айни ҳол ин ҷуфт писарчаеро ба моя мерасонад. ин духтар бошад, дар Африқои ҷанубӣ умр ба сар мебарад. дар ӯ ҳамаи нишонаҳои ҳомиладорӣ хуб буд, аммо чизи боварнакарданӣ буд.
вақте ки ин зани африқоӣ ба қабули духтур рафт, ӯзӣ нишон дод ки дар шиками ин зан кӯдак нею мор аст. духтар чӣ кор карданашро намедонист ва фикр кард ки чӣ гуна ин мор дохили шиками вай гаштааст. ба хотираш омад ки як ҷодугари маҳаллӣ ба вай як коса оби тираеро дода буд ки вай ҳомиладор гардад ва мумкин ин сабаби ворид шудани мор ба шикамаш гардидааст. леан ва ҳамсараш дер боз интизори фарзанд буданд. вақте ки ба ҳамсараш гуфт ба наздикӣ падар хоҳӣ шуд, вай хело ҳам хушҳол гардид. то охири ҳомиладориаш леан дар назорати духтур буд. ҳама чиз хело хуб пеш мерафт. аммо як рӯз ин духтар ба назди духтураш рафту шикоят аз он кард ки аз самти поёни шикамаш дарди зиёде ӯро азоб медиҳад. баъдан леанро кесарва карданд, яъне таваллуди сунъӣ. модар хост ки фарзанди навзодашро ба ӯ диҳанд, аммо духтурон гуфтанд ки кӯдак нест. ҳеҷ кас намедонист ки кӯдак куҷо шудааст. духтурон чунин ҳолатро бори аввал диданд. навхонадорон аз болои ин таваллудхона ба суд шикоят карданд, аммо то ҳол кӯдакро ҳеҷ кас барнагардонид. шумо агар дар ҷои онҳо мешудед, чӣ кор мекардед? надя сулаймон занест ки ҳаштгоник таваллуд кардааст ва дар дунё машҳур аст. моҳи январи соли 2009 ҳомиладории ин зан духтуронро дар ҳайрат гузорд. ҳайратовараш ин аст ки зан худро дар замони ҳомиладориаш хело ҳам хуб ҳис мекард ва ҳаштгоникҳои зеборо ба дунё овард. надяро баъди 1-2 рӯз аз беморхона мураххасӣ карданд бо ҳаштгоникҳояш. ин ҳодиса вирди забони мардум гардид. дар бораи ин ҳодиса дар тамоми шабакаҳои телевизионӣ ва рӯзномаи маҷаллаҳо мегуфтанд. дар ҳиндустон бошад тавонистанд як зани кӯҳансоли 74-соларо бо роҳи ҳомиладоркунии сунъӣ бордор созанд. духтурон гуфтанд ки кӯдакро бо роҳи таваллуди сунъӣ яъне кесарва ба дунё оварданд ки ҳолати модар ва кӯдаконаш хело ҳам хуб буданд. мутаассифона ин зани пиронсол кӯдаконро мустақилона ғизо дода наметавонист ва ба онҳо ғизои сунъӣ медод. ин зан ҳам дар китоби рекорди гиннес қайд шудааст. ин зани зебо 8 писарро ба воя мерасонад. ин чӣ гуна метавонад рӯй диҳад ки ин зан 8 маротиба писар таваллуд кард? ман фикр мекунам ки ин хелашро танҳо дар афсонаҳо шунидаем. ин зан бошад ҳеҷ вақт озурда нест ва хело ҳам фахр мекунад ки чунин ҷавонмард